дар сайёраи мо сангҳои гуногун вомехӯранд. ҳар яки онҳо таҳти омӯзиши олимон қарор дошта, имрӯзҳо корҳои иктишофӣ дар ин самт давом дорад. дар оянда боз маъданҳои нав пайдо мегардад ва ҳар яки онҳо бо хусусиятҳои аҷиби худ фарқ мекунанд. дар барномаи навбатӣ дар дили санг мехоҳем дар бораи санги сурма маълумот диҳем. ин металл аз замонҳои қадим истифода мешуд. ҳангоми ҳафрӣ ё дар қаламрави бобули қадим бостоншиносон зарфҳои аз филизи сурма сохта шударо кашф карданд. маҳсулот ба ҳазораи 3 то милод рост меояд. дар Гурҷистон ашёҳои аз ин нимметалл сохта шуда низ ёфт шуданд ки ин бозёфтҳо ба ҳазорсолаи яки пеш аз милод тааллуқ доранд. дар замонҳои қадим ин унсур дар хӯлаи босурб, мис ё қалагӣ истифода мешуд. 3000 сол пеш аз милод дар кишварҳои шарқ аз сурма ашёҳои гуногун месохтанд. мисриёни қадим дар асри 9 пеш аз милод абрувонро бо хокаи махсуси сурма ранг мекарданд. аммо танҳо дар ибтидои асри 17 кимиёшинос Василий Валентин дар Олмон тамоми хосиятҳои ин унсур ва чӣ гуна ба даст овардани онро тавсиф кард. дар Русия вожаи сурма ба шарофати туркҳо ва тоторҳои Крим пайдо шудааст ки ин хокаро нури сурб номидаанд. аммо дар мавриди пайдоиши форсии ин вожа як фарзия низ ҳаст, яъне сурме дар тарҷума маънои металл дорад. аксари конҳои ин нимметалл дар ҷумҳурии мардумии Чин, Русия ва Тоҷикистон ҷойгир шудаанд. сурма дар Африқои Ҷанубӣ, Боливия, Алҷазоир, Финляндия, Булғория ва давлатҳои Осиё мавҷуд аст. конҳои сурма рангҳои гидротерминалӣ буда, дар онҳо маъданҳои нуқра ва никел низ мавҷуданд. захираи сурма дар ҷумҳурии Тоҷикистон хеле калон аст. сурма элементи 51-уми системаи даврии элементи Менделеев ба ҳисоб рафта, дар қатори 15-ум ҳамроҳии элементҳое чун висмут, арсен, фосфор ва нитроген қарор дорад. чӣ хеле ки шумо аз шакли он дида истодаед, намуди он металлӣ буда, хосиятҳои ҳам металлӣ ва ҳам нимаметалливу ғайриметаллиро соҳиб аст. он бо хосиятҳои гуногуни кимиёбӣ ва физикӣ васеъ дар истеҳсолот, хосатан дар раванди истеҳсолоти металлургӣ истифода бурда мешавад. имрӯз сурма дар ҷаҳон дар қатори серистеъмолтарин металлҳо қарор гирифта, аз ҷониби чанд давлати дунё истеҳсол мегардад ки дар ин раддабандӣ Тоҷикистон низ мавқеи хосро интихоб намудааст. захираи ин нави металл дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба наздики 350 000 тонна дар шумори дақиқшудаи ҳисоботҳои геологӣ дакка мехӯрад ва он асосан дар кони Ҷиҷик руд дар қаторкӯҳҳои Зарафшон дар шимоли Тоҷикистон, яъне вилояти Суғд ҷойгир мебошад. гузаштагони мо аз ин нави кандани фоиданок, аз ин нави металл васеъ истифода мебурданд. ҳамчунин худи маънии номи сурма низ дигар тафсир надорад ва соф калимаи тоҷикӣ буда ба ҳамон маъние ки ашёе бошад ки ба чашмон ва ба абрувон бонувон истифода мекунанд, барои сиёҳшавӣ айнан истифода бурда мешавад. ин нимметалл дар маъданҳои сулфиди дорои таркиби мураккаб низ пайдо мешавад ва он бештар дар саноат истифода мегардад. ҳангоми истеҳсоли детекторҳо ва диодҳои инфрасурх ҷой доштани сурма дар таркиби он зарур аст. зиёда аз 70% ин нимметалл дар ҳудуди Чин ҷой дошта, 30% боқимонда ба Тоҷикистон, Русия, Мянмар, Боливия, Африқои Ҷанубӣ, Канада, Австралия ва баъзе кишварҳои дигар рост меоянд.
чин инчунин дорои захираҳои калонтарин, яъне беш аз 50% захираҳои ҷаҳонро дору мебошад. Сурма тақрибан 20% дар Русия, 16% дар Боливия ва 30% дар Тоҷикистон, 1% дар Африқои ҷанубӣ, камтар аз 10% дар кишварҳои гуногун пайдо мешавад. сурма зоҳиран ба металл монанд аст. унсур дорои 4 модификатсия кристаллҳо ё хокистарӣ, сиёҳ, таркиш ва зард мебошад. Сурма кристалл. Дар модификатсияи асосии нимметалл кристаллҳои аксикулиро дар шакли ситораҳо ташкил медиҳанд. Чӣ қадаре ки ифлосӣ дар таркибаш камтар бошад, кристаллҳо ҳамон қадар ғафстар мешаванд. Ин унсур дар ҳарорати 635 дараҷа ба обшавӣ оғоз мекунад. Дар 1634 дараҷа меҷӯшад. дар модификатсияи асосии ин нимметалл дар шароити стандарти устувор аст. Сурмаи сиёҳ. ин модификатсия ноустувор дар фазои беҳаво вақте ки то 400 дараҷа гарм карда шавад ба сурмаи кристаллӣ мубаддал мешавад. Сурмаи зард. барои истеҳсоли сурмаи зард таъсири оксиген ба стипини камшуда лозим аст. ин тағйирот дорои фоизи ками гидрогенӣ аз ҷиҳати кимиёвӣ вобаста аст. сурма маъдани табииест ки дар гурӯҳи 5 унсурҳои даврии Менделеев ворид шуда, массаи атомияш 121/175 мебошад. Сурмасанг дар табиат дар конҳо ба шакли сангмонанд, хокаи сафеди нуқра ва тираранг вомехӯранд. сурмасанг ҳамчунин лавозимоти ороишии занон аст. маъмулан барои таровати рӯй, мӯй ва ҷаззобу дилангезтар шудани чеҳра бонувони тоҷик аз айёми қадим ҳамчун лавозимоти ороишии табиӣ аз он фаровон истифода мекунанд. санги сурма на танҳо хусусияти ороишӣ, балки хусусияти табобатӣ низ дорад. сурмаро на танҳо занҳо, инчунин мардҳо ҳам истифода мебаранд. дар табиат аксаран ранги нуқрагунии сурмасанг маълум аст. вале занони соҳибтаҷриба чунин анвои сангро муддати ним соат дар зарфе ҳамроҳ бо шир меҷӯшонанд. дар натиҷа санг нармтар шуда, ранги он сиёҳи ҷилодор мегардад. ҳоло ба сурмасанг бештар сайёҳони хориҷӣ таваҷҷӯҳ зоҳир мекунанд. хокаи табиии сурмасангро дар замони муосир дар полиграфия, аз ҷумла хокаи принтерҳои компютер ва нерӯдиҳандаҳо васеъ истифода мебаранд. чун сурмасангҳои табиӣ дар пайвастагиҳои хело гуногуни химиявӣ пайдо мешаванд. мисли бисёр ҷинсҳо дигар сурма 7 модификатсия дорад: 4 аллоторипик ва 3 аморф. аввалин дар натиҷаи бархурд шудан ва фишорҳои гуногун ба вуҷуд меояд. сурмаи аморфии сиёҳ тарканда ва зард аст. ҳолати озодии ин нимметалл кристаллҳои нуқрасафед мебошанд ки онҳо низ дурахши металл доранд. аз берун ин ҷинс ба металл хело монанд аст, вале нозуктар буда, гармигузароӣ ва ҷараёнгузаронӣ он хело паст аст. сурма айни ҳол дар пайвастагии беш аз 200 хӯлаи металлӣ маълум аст ва ҳамчунин олимони тоҷик низ дар асоси алюминий бо сурма модификатсия карда шуда хӯлаҳои гуногунро ихтироъ намуданд ки онҳо хосиятҳои наверо ҳамчун ба зангзанӣ тобовар, ба гармӣ тобовар, ба хурдашавӣ, ба қатшавӣ, ба шикастан, қувваи ҷараёнгузаронӣ ва амсоли он тобовар мебошанд. ҳамчунин ин нави металл дар пайвастагӣ бо қурғошӣ, бо алюминий васеъ истифода мешавад ва хосиятҳои кимиёвию физикӣ ин нави металлҳоро устувортар ва ба истифодабарӣ мутобиқтар мегардонад. яке аз хосиятҳои муҳими сурма дар он аст ки ӯ ба гармӣ тобовартар аст. хосияти мутаносиби чаппа ба оҳанрабоӣ, яъне хосияти магнитӣ дорад. ҳамчунин дар ҳарорати аз 600 то 900 дараҷа яъне гудохта мешавад ва аз ҳарорати 600 то 1600 тамоман яъне дар ҳарорати баланд об мешавад ва мавриди истифода қарор дода мешавад. зичияш 668 то 70 грамм дар сантиметри кубӣ буда нисбати дигар металлҳо сабукият ё ки истифодабарии қулайро дар пай дорад.
яке аз хусусиятҳои сурма васеъшавӣ ҳангоми сахтшавӣ мебошад. сурма микроэлемент буда дар равандҳои мубодилаи моддаҳои бисёр организмҳои зинда ба вуҷуд меояд. миқдори миёни ин унсур дар растаниҳо 0,6 мг, дар ҳайвоноти хушкӣ 0,6 мг, дар ҳайвоноти баҳрӣ 0,2 мг-ро ташкил медиҳад. дар бадани инсон на бештар аз 0,1% сурма аз рӯи вазн мавҷуд мебошад. он бо ҳаво, ғизо ва об ба организм ворид шуда, дар ғадуди сипаршакл, эритроситҳо ва плазмаи хун, ҷигар, гурда ва бофтаи устухон пайдо мешавад. функсияҳои физиологӣ ва биохимиявии макронутриент пурра омӯхта нашудааст. бинобар ин дар бораи оқибатҳои эҳтимолии норасоии он дар бадан маълумоти боэътимод вуҷуд надорад. муайян карда шудааст, ки миқдори зиёди моддаҳо мубодилаи сафеда, равған ва карбогидратҳоро пешгирӣ менамояд. сурма барои баланд бардоштани масъулият низ мусоидат мекунад. азбаски сурма нимметалли шикаста аст, онро дар саноати металлургия алоҳида истифода намебаранд. ҳамчунин пайвастҳои ин унсур барои табобати бемориҳои чашм истифода мешаванд.